пожаловать в радиохолл Нового радио. Прямо сейчас. Живая среда. На новом. Салом арз мекунам ба кулли шунавандагони Радиои Нав. Ин аст мавҷи 95,5 FM. Ному насаби ман Мубориз Усмонов. Имрӯза барнома воқеан ҳам барномаи ғайриоддӣ мешавад. Қайд кардам ба маврид аст, ки метавонед моро онлайн дар тамоми дунё тариқи сомонаи мо newradio.tj гӯш кунед ва ҳамзамон нафароне, ки дар Тоҷикистон ҳастанд, дар Душанбе, Хуҷанд, Хоруғ ва ҳамзамон Бохтар, тариқи мавҷи 95,5 FM дар нақлиёт, дар хона, дар дилхоҳ ҷое ки ҳаст радиоприёмник, моро метавонед ки пайгирӣ кунед. Имрӯз воқеан мо барномаи, чӣ хеле ки қайд кардам, ғайриоддӣ дорем. Барои чӣ? Барои он ки мо одатан санъаткоронро даъват мекардем ба ин барнома ва имрӯз тасмим гирифтем ва як идеяи хубам омад, ки мо оҳангсози машҳури тоҷикро даъват кунем. Имрӯз дар меҳмонии мо оҳангсози шинохта Убайдулло Иброҳимов. Кафкӯбиҳои шумо. Ман бисёр шод ҳастам, ки шумо имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед. Мехоҳам, ки сараввал саломи худро ба кулли шунавандагони мо расонед. Марҳамат. Саломи худро ба тамоми шунавандагони Радиои Нав мерасонам. Саломат бошед. Ба шумо ташаккур, Муборизҷон, барои даъват. Ба шумо ташаккур, ки не нагуфтеду омадед. Саломат бошед. Қабули хел нағз. Ростӣ, ҳамин иқдоми шумо, яъне ки зинда сароидану зинда хондан, ин беҳтарин иқдом аст, ки дар тамоми дунё ҳамин иқдом бисёр дастгирӣ ёфтааст, яъне ки дар авҷи баланд аст, яъне ки қабулашон зиёд аст. Ҳатто дар Аврупои, дар дигар ҷоҳо ҳозирон менависанд, ки яъне ки консерт фонограмма ё зинда аст, барое ки кори осон нест. Ростӣ, бисёр кори душвор аст. Раҳмати калон ба Радиои Нав, ба хусусан шумо, Муборизҷон. Барои ҳама раҳмати калон, ба шунавандаҳо тани сиҳат, хотири ҷамъ, бурдбориҳо. Мо дар хизмати шумо. Ташаккури зиёд мегӯям. Мо бисёр шод ҳастем. Имрӯз медонед, чӣ ҳайратовар аст? Одатан дар ин ҷо ҳатталимкон панҷ мусиқачӣ ҷойгир шуда буд, вале имрӯз мо мебинем, ки 10 мусиқачӣ аст. Барои чӣ чунин мусиқачиён зиёд ҳастанд? Муборизҷон, рости гап, ин зиёд нест. Ин зиёд нест? Нест, нест. Барои чӣ, ман шумо мефаҳмонам. Барое ки ростӣ мо қариб ки пурра аз нафасӣ даст каштем, яъне ки саксофонҳои шумо дар инҷа намебинед, ки одатан дар гурӯҳи мо сета саксофон, тромбон, труба ҳаст. Хай, флейта, як ягона флейта мондем, ки барое ки бисёр ҷавоба, яъне ки ин нақша бозӣ мекард, соло менавозад. Ман мехостам, ки якбор ҳамаи мусиқачиёнро шинос мекардед, ки дар кадом асбоб аст, номашон чи аст. Хуб шудааст. Мана, зарбиҳост Меҳроб, мана дӯсти мо Рустамҷон, Умедҷон. Гурӯҳи мо эстрадӣ ҳаст. Ман бисёр дӯст медорам, бисёр нағз мебинам, ки асбобҳои суннатии моям бошанд. Дар инҷа рубобам буд, аз вайам даст каштем. Асбоби дӯстдоштаи ман, ки ман даст кашта ҳеҷ наметавонам аз ин асбоб, бисёр музикая пур мекунад, яъне ки пурра мекунад. Бародари азизи ман Бахтиёрҷон, як қарса аз ин кас, ки мо чандин сафарҳо дигар давлат рафтагӣ, аз онҷо Хитою, Қатару дигар давлат, беҳад нағз қабул мекунам, Муборизҷон, ҳамаи асбобоя. Ин асбобое ки онҳо бисёр дидаанд, лекин ман асбобои миллии моя беҳад нағз қабул мекунам. Ин дар виолин, скрипка мегӯянд ё ки ғижак мегӯянд, ин виолин аст, яъне ки электроскрипка. Ин кас Хуршедҷон, ин кас набераи устод Боймуҳаммад Ниёзов. Ҳоли як суруд дорем дар бораи тамоми он нафароне, ки шашмақом ба хизматшон расидага. Ин кас бародари мо Дилшодҷон. Дилшодҷон беҳтарин флейтанавоз, найнавоз, флейтанавоз. Ин кас Ҷураев Муҳаммадҷон, ин кас ҷияни ман аст. Ин кас яке аз беҳтарин шогирдони ман, ки ман фахр мекунам, беҳад навозандаи баланд, шогирди яке аз беҳтарин дуторнавозони ҷумҳурӣ Ҷураев Сироҷиддин, шогирди он кас ҳастанд. Дутор, контрабас, басгитара, гитара, синтезатор, барабан, саксофон. Беҳтарин. Муҳаммадҷон Ҷураев, як қарсак. Ин кас бародари азизи ман, ки ман бениҳоят ҳурмат мекунам, бениҳоят. Шахсан ба ман навохтани мусиқӣ бо ҳамин одам, яъне ки дуэт вақте мо менавозем, мо тез якдигаре мефаҳмем. Ин кас роҳбари мусиқии оркестри давлатии эстрадии Гулшан Акбарҷон Маҳмадов, беҳтарин навозанда. Бовар кунед, солҳои дароз қати акаи Қурбоналӣ Абдуллоев навохтагӣ ҳастанд. Кас бисёр, мо бисёр якдигаре нағз мефаҳмем, Муборизҷон. Ин яъне ки ҷудонашавандаи ман, яъне ки ман куҷое навозам, ҳатман Акбарҷон қатима ҳастанд. Ин кас акаи Раланд. Ростӣ, дар инҷа як шогирди ман Санҷар бояд менавохт. Акаи Раланд нав аз Москов омаданд. Ин кас солҳои дароз дар Гулшан гитар навохтагӣ буданд. Акаи Раланд, як қарсаки зиёд. Ха, ман банда. Убайдулло Иброҳимзода. Убайдулло Иброҳимзода. Қарсакҳои шумо, меҳмони Саломат махсуси бошед. мо, Раҳмат, оҳангсози раҳмат. шинохтаи тоҷик, мусиқачии касбӣ, ки ба ин нафар воқеан ҳам дар дил хоҳ қариб ки асбоби мусиқӣ навохтан ягон кори душвор нест ва як Саломат. чизи муқаррарӣ гаштаасту халос. Ман ташаккур мегӯям барои шумо, ки имрӯз омадед, ва чӣ хеле ки мо имрӯз медонем, шумо танҳо нестед. Дар ин ҷо шогирдони шумо, нафароне ки шумо тарбия мекунед, ба рушд ва ташаккул намудани онҳо мусоидат карда истодед. Ки якум таронаро иҷро мекунад? Ва мехостам, ки бо нафаре ки якум таронаро иҷро мекунад ва ман дар бораи тарона камтар суҳбат мекардем ва оғоз мекардем. Марҳамат. Муборизҷон, ҳамин рӯз мо хушбахттарин инсонҳо ҳастем, ки беҳтарин сарояндаҳо, яъне ки урусима мегӯям восходящие звёзды мегӯям, яъне ки ситораҳое ки нав ба дунёи беҳтарин ҳофизаҳое ҳастанд, ҳофиз ҳастанд, ки моро ҳамроҳӣ мекунанд. Рости гап, ҳамашонро дар вақтшон ман як ба як муаррифӣ мекунам. Ҳозир ба саҳна Шоҳсанам Юсуфӣ, бисёр як хоҳари азизи ман, намояндаи шашмақом. Ман барои чи аз ин суруд оғоз карданӣ, Муборизҷон? Барои чи? Ҳамин сол 2020 сол 20 сол мешавад, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби олӣ, президенти давлат, пешвои муаззами миллат 20 сол пеш шашмақома статуси давлатӣ доданд. Ин шеър тааллуқ дорад ба устод Камол Насрулло, оҳанга ман кардагӣ. Рости шашмақом нест ин, тамоми он нафароне ки шашмақом ба хизматашон расидагӣ аст, инчунин ҳамин чӣ хеле гуфтам, пешвои муаззами миллат ки қарор гузоштагианд, яъне ки дар охир мегӯяд: зинда бодо оне ки зинда кард андар ватан, яъне ки дар Тоҷикистон дубора зинда кард. Ҳамаш устод Боймуҳан Ниёзов сар кард, Ҷурабек Муродов, ҳамая дар ҳамин шеър ҳаст. Мо хостем, ки шашмақома ба тариқи ҳамин асбобҳо, яъне ки замонавӣ. Бисёр идеяи хуб. Дар ин тарона шумо хостед, ки масалан нафарони маъруф, машҳур, нафароне ки бевосита саҳми худро ба рушди шашмақом гузоштанд, инъикос кунед. Ин фикри хуб аст. Ман 100% боварӣ дорам, ки чун ин тарона то ҳол набуд ва гуфтед, ки то як андоза ин тарона ҳам замонавӣ аст, яъне ки ба пуррагӣ шашмақом нест, халқӣ аст камтар. Бисёр хуб, гӯш мекунем якҷоя бори аввал дар радиои нав ба таври зинда. Убайдулло Иброҳимзода меҳмони мо ва шогирди ин нафар, ки оҳанги ин нафарро, таронаи ин нафарро иҷро мекунанд, ном доранд Шоҳсанам. Радиои нав 95,5 FM, муҳити зинда, рафтем. Дил барақсоя чумурға дар ҳавои шашмақом ҷон фурӯғи тоза ёбад аз навои шашмақом дар навори ҳар навояш ҷилваи ишқи худо. ҳаҷи дилҳо мекунад бо ҳар ҳиҷои шашмақом, ҳаҷи дилҳо мекунад бо ҳар ҳиҷои шашмақом. Фазли, фазли. پرکشاده صوتی او اندر فضای شش مقام پرکشاده صوتی او اندر فضای شش مقام. وای محمد آن نیازی بی نیازی هوش زدم شد دل ما با سرودی او سرای شش مقام با صدای غیچکی میرزای قربان زنده شد جان من بر تن که میسازم گدای شش مقام. اینک عشاقی دوشنبه شد سرودی اهل دل تاجیکستان شد منور از بقای شش مقام زنده باد آنی که او را زنده کردن در وطن سرفرارم بر کیانا و کیایی شش مقام سرفرارم بر کیانا و کیایی شش مقام سرفرارم بر کیانا و کیایی شش مقام. Аҳсан, ин қарсакҳо барои шумо. Воқеан ман дар хотир надорам, ки кай охирон бор аз мусиқӣ чунин лаззат бурда будам. Рости гап, ин беҳтарин ҳиссиёт, беҳтарин навозиш, беҳтарин иҷроиш. Қарсакҳояшро барои Шоҳсанам. Баъзе нафарон шояд медонанд, баъзе нафарон шояд намедонанд, ки шумо бародари хурдии сарояндаи воқеан ҳам шӯҳратёри тоҷик Бахтиёр Иброҳимов мебошед. Ана ин тавр. Ва барои ман шавқовар аст. Нигоҳ кунед, вақте ки шумо дар оилаи умуман ба оя расидед, ки қариб ки ҳама санъаткор буданд, барои чӣ шумо сароянда нашудеду оҳангсоз шудед? Барое ки падари ман сарояндаи шашмақом ҳастанд. Падари ман номашон ки Усмонхоҷа ҳастанд. Дар ҷои мо он каса я он кас Усмонхоҷа намегӯяд, яъне ки фақат ҳофиз мегӯяд. Ман ёд дорам, кӯдак будам, ҳама медид дар бозор дар ягон ҷо, ту бачаи ҳофиз ми, бачаи ҳофиз ми, ҳама хел, яъне ки халқ ба он кас ҳофиз гуфта тахаллус додагӣ аст. Барои ҳамин ин ҳамаш меҳнатҳои ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон устоди азизи ман Бахтиёр Иброҳимов ҳастанд, ки ӯ кас дарки мусиқия беҳад баланд медонанд, Муборизҷон, барое ки аз хурдӣ моя фақат ҳамин мусиқӣ ба он вақтҳо бисёр душвор буд. Ҳозир тариқи интернет бисёр ҳама чиз дастрас аст, Муборизҷон. Вақте ки ман кӯдак будам, солҳои 90-ум, ман 92, 93, 11, 12 сола будам, тӯй мерафтам ҳамроҳи бародари азизиман, устоди азизиман. Он кас бисёр мусиқия даркшон ки баланд буд, ба ман мусиқиҳои нағза мемондам, мегуфтанд ки ина гӯш кун, бачам. Ғайри акам боз як ака доштам, ки он кас тамоман ба мусиқӣ дахл надоранд, Юсуф, он кас дар Россия ҳастанд. Ӯ касам ҳама вақт ман масалан эронӣ гӯш мекунам, магнитофон буд, агар ёд дошта бошед, дар хонаи мо ҳамагӣ як магнитофони двухкассетный буд. Ӯ акам меомадану ӯ кас спортсмен меомадан, мегирифтанд, мепафтану группа Роксет буд, агар ёдтон буд, мемонданд, ту та Масавилло гуфта сар мекард, як дунёи дига буд. Яъне ки хонаи мо тамоман ҳамаи мо ҳархела мусиқия дӯст мешудем. Мо дар хона 12 фарзанд ҳастем. 12 фарзанд? Бале, Муборизҷон, 12 фарзанд ҳастем. 12-умаш яъне ин банда ман ҳастам, Муборизҷон. Шаш нафар апа дорам, бачаҳоям шаш нафар ҳастанд, яъне ки панҷ нафари дига ака дорам. Баробарӣ. Баробарӣ аст. Хусусан мусиқичӣ шудани ман, яъне ки аз устодам вобаста аст. Бахтиёр Иброҳимов вақти даъват карданд, Душанбе омаданд. Ростӣ мо то Душанбе омадан сахт ман ба ин кор машғул набудам, барое ки ман тез тез ин чиз аз даст меомад. Яъне ки ҳамун рафта ягон дар ягон ҷо агар навохтан бошад, ман тез аз худ мекардам. Вақти инҷо омадам, инҷа тамоман дига дунёам, Муборизҷон. Консерваторияи миллӣ дохил шудам. Аввал ман эстрадаи тамом кардам, дасти Ҷасур Халилов, устод, муаллим кусам, бисёр дарс додагӣ ман. Эстрада дипломи сурх кати тамом кардам. Ҳамунҷа муаллимаҳои ман ҳамашон ман ба чӣ карданд, ки шумо ҳатман бояд композитория хонед. Муаллима Мақсуда Касимовна, бисёр муаллимаҳои бисёр доштам, Худо раҳмат кунад. Саидов муаллим, Мирзо Нуриддин Амиров, худи ректори консерватория буданд. Ӯ кас мана гуфтанд, ки бачам, ту ҳатман бояд композиторӣ хонӣ. Ба ман маҷбур шудам дубора бозам консерватория як бор дипломи сурхӣ тамом карда, боз аз сари нав. Буд бори аввал? Бори аввал навозандаи эстрадӣ, ки мо ҳамагӣ ду нафар тамом кардагӣ ҳастем дар дасти. Аз чанд нафар ду нафар тамом карда? Не, ҳамагӣ ду нафар. Унҷа дар консерватория ҳам хеле аҷоиб, ки фақат дута ҳаст. Яъне ки 20-та ҳофиз мегиранд, бояд баръакс бошад, яъне ки 20-та навозанда, дута ҳофиз гиранд. Дар консерватория ҳам хеле мондагӣ, ки 20-та ҳофиз қабул мекунанд, ҷои навозандагиш дута, ҳамагӣ эстрадия ман дар назар дорам. Барои ҳамин нозукиҳо бисёр. Баъд дуюмбора ман маҷбур шудам, ки ба композиторӣ дохил шавам ва онрам муваффақона, Худо ба шукр, тамом кунам. Ташаккур мегӯям барои шумо. Қайд кардам ба маврид аст, ки ҳамкори кулли барномаи Муҳити зинда ин аз ширкати мобилии Tcell. Худи ҳозир дар Play Market ва App Store ворид мешавем ва замимаи махсус, ки ном дорад Tcell Music, онро боркашӣ мекунем ва ҳатман дар он ҷо дилхоҳ мусиқӣ, ки барои шумо писанд аст, метавонед ки пайдо кунед. Зиёда аз 15 миллион мусиқӣ танҳо дар як замима Tcell Music дар Play Market ва App Store. Акнун тавозуни Тиселро аз ҳудуди Русия пурра кардан мумкин аст. Барои анҷом додани пардохт зарур аст, ки замимаи Сбербанк Онлайнро насб намоед. Таи чанд сония пардохт интиқол дода мешавад. Тисел ва Сбербанк ин хидматрасониро бидуни ҳеҷ гуна комиссия пешниҳод месозанд. 0%. Ғамхорӣ дар ҳаққи наздикон ва пайвандон, сарфи назар аз масофа. Убайдулло, бисёр барои ман шавқовар аст донистан. Ман медонам, ки шумо якчанд асбобҳои мусиқиро навохта метавонед. Метавонед номбар кунед пурратар, кадом асбобҳоро? Худи ман, Муборизҷон? Худи шумо. Ман шахсан худам асосӣ фортепиано хондагӣ ҳастам. Дар мактаби мусиқии шаҳри Исфара фортепиано тамом кардагӣ ҳастам худам. Яъне ки асбобҳои фортепиано, соло гитара. Ба наздики як консерти ман буд, яъне ки шаби эҷодии ман, консерти академӣ мондем, яъне ки аз мусиқиҳои академӣ дар мактаби Зиёдулло Шаҳидӣ, мактаб интернати Зиёдулло Шаҳидӣ, ки инҷа фақат тамоми шунавандаи мусиқӣ ҳастанд. Дар ҳамунҷа консерт монда будем. Дар ҳамунҷа ҳам роял навохтам, ҳам гитара. Яъне ки ман метавонам синтезатор, роял, гитара, бас гитара, тамом хай зарбӣ, ина ҳама менавозам. Ман ташаккур мегӯям барои шумо. Фикр мекунам, ки навбати онам расид, ки мо худи ҳозир таронаи навбатиро гӯш кунем. Кадом тарона мешавад, кадом шогирди шумо иҷро мекунанд? Марҳамат. Муборизҷон, ҳозир ки шашмақома хондем, яъне ки шашмақом, бисёр мехостам, ки дар оянда ҳанами хел суруд, яъне ки фьюжн мегӯянд, ин равияи фьюжн аст, сплав мешавад русчи, яъне ки омехтагӣ як ҷои якчанд жанр. Ҳозир шашмақом ки буд, ояндаи наздик ман мехоҳам, ки фалакам, яъне ки фалакҳои даштию фалакҳои кӯҳиям, анами хел ҳозир ки оҳанге ки буд, яъне ки фьюжн, дар оянда ҳанами хел оҳанг бисёртар кунам, барое ки дунё ба мусиқии суннатии моя бисёртар муаррифӣ кунем мо, барое ки ин чизо ҳамаш муаррифӣ ёфтан аллакай асрҳои 17, 18. Барои мусиқии худамона ман мехоҳам, ки бисёртар муаррифӣ кунем. Дар оянда як беҳтарин фалак, фалак ҷаз, яъне ки омехта кунед жанри фалакро бо ҷаз, бо ҳозир бошад намояндаҳои яке аз беҳтарин фалак, хоҳари азизи ман Сабринаи Мирзо, ки бисёр истеъдоди баланд дорад. Сабринаи Мирзо, қарсакҳои шумо ман хоҳиш мекунам. Бисёр хуб. Тарона чӣ ном дорад? Тарона ном дорад «Тоҷиксанам». Мана бинед. «Тоҷиксанам», бисёр зебо. «Тоҷиксанам». Ин мана либоса бинед, Муборизҷон. Дар ҳақиқат зебо, бале. Чакан аст. Ин тарона тааллуқ дорад ба устод Ниҳонӣ. Беҳтарин шеър аст, хусусан нависта шудагӣ аст ба Сабринаҷон. Яъне ки мо хостем, ки суруд дар бораи тоҷиксанаму, яъне ки чакану дигар ҳамин чизо бошад. Беҳтарин, беҳтарин. Дар бораи анъанаҳои миллӣ бисёр хуб. Гӯш мекунем таронаи навбатӣ, шеъри устод Ниҳонӣ аст, оҳанги Убайдулло Иброҳимзода. Қарсакҳои шумо, дӯстони азиз, месарояд Сабринаи Мирзо. Аҳсан, биёед як кафкӯби баландтар. Бисёр хуб, ташаккур мегӯем барои Сабринаи Мирзо, барои чунин таронаи зебо, сипос барои Убайдулло Иброҳимзода, барои чунин оҳанги хуб ва барои устод Ниҳонӣ, барои чунин шеъри зебо. Ташаккур мегӯям. Ман то ҷое ки медонам, шумо доред кори расмӣ, кори доимӣ. Камтар дар бораи кори худ барои мо маълумот медодед. Муовини якуми Иттиҳодияи давлатии гурӯҳҳои эҷодии консертӣ назди Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам, ки дар он ҷо мо се ансамбл дорем. Ансамбли давлатии рақсии зебо, оркестри давлатии эстрадии Гулшан ва ансамбли рақсии Ҷаҳоноро. Дар назди Вазорати фарҳанг фаъолият мекунем. Дар ҳамонҷа банда муовини якуми директори генералиста кор мекунам. Бисёр хуб. Ҳар як мусиқачӣ ба худ тасаввуроти хоса дорад нисбати мусиқӣ, ва чӣ хеле ки медонем, мо хоҳем нахоҳем ҳам, дилхоҳ мусиқие ки масалан мешавад, мусиқии академӣ ҳаст, ин бисёр хуб. Ин мусиқӣ аст, ки асосан пайвастагӣ дорад бо мусиқачиён, бо навозандагони касбӣ. Боз мусиқии эстрадӣ аст, ва бисёр вақт дар мусиқии эстрадӣ агар инсон муваффақ шавад, на он қадар ҳам соҳибкасб будан муҳим аст дар он вақт. Дуруст ё ин ки не? Дуруст, дуруст. Дуруст. Дар олами мусиқии эстрадӣ чиро шумо тағйир додан мехоҳед ё ин ки мехостед? Тағйир додан? Бале. Бисёр чия, хусусан шумо гуфтаги гап тааллуқ дорад ба овозхоно, сарояндаҳо, Муборизҷон. Барое ки мана нигоҳ кунед, ки худи устод Ҷӯрабек Муроду, устод Сафар Нозиму, инҳо хондагии ягон, яъне ки мактабу вай нестанд, яъне ки шарт нест, ки ягон мактаби махсус, яъне ки консерватория ё донишгоҳи санъат хатм карда бошанд. Ба овозхон ин чиз муҳим нест, шумо дуруст қайд кардед, Муборизҷон, лекин ба навозанда бисёр муҳим аст донистани классика образам, барое ки мо хоҳед нахоҳед, ин аз се кас зиёд шуд ку, Муборизҷон. Ҳамин нафар агар мо аз рӯи нота тамрин накунем, ба якдигарӣ халал мерасем. Ду кас, се кас, чор кас, панҷ кас нағз метавонад, ки на слух гуфти рӯзҳо хе гирем, тамрин кунем, тез мекунед, меравад. Яъне ки маълум, ки ин кас фақат соло менавозам, ман гармония менавозам, ин кас ритм менавозанд, маълум, тез тез мерем. Лекин мана хел 10 кас, ҳашт кас мешед, агар аз рӯи нота набошанд, навозандаҳои дар назар дорам, инҳо азоб мекашад, яъне ки ин метавонад, ки халал расонад, ҷои гитараи навозад. Ин ҳамчун ролбозикунии актёр дар филм аст. Яъне ки дар ҳамин ҳолат ман чӣ хел гуфтам ку, Акбарҷон, ки мо бисёр ҳамдигар мефаҳмем бо ними нигоҳ, яъне ки ман медонам, ки дар ҳамин ҳолат роли асосии Акбар бозӣ мекунад, ё ки Акбарҷон медонам, ки дар ҳамин ҳолат ҳамун герой ку, герои филм, яъне ки Шаҳрухан, яъне ки ман ҳастам. Барои ҳамин оҳиста мемонад, ки ман кори худро дуруст анҷом диҳам. Барои ҳамин, лекин гуфтаги шумо ба вай дахл надорад, ин истеъдод аст. Ин метавонад, ки хел бисёр устодоя, мана Муқаддас Набиеваям, шумо фикр кунед, ки физкультурный институт хондагӣ ҳастанд. Бисёр бисёр одамое ман мегӯм, устод Далер Назар, як вақт ман бисёр хоҳиш доштам, ки шогирди устод Далер Назар бошам, оиди ҷур, яъне ки настройка кардану анами аппаратура ман бисёр сахт хоҳиш доштам. Як вақт он кас бисёр гаштиган дунё, яъне ки Қазоқистон. Ман соли 97 буд, вақте ки Ӯзбекистон рафтам, ам студияш рафтем, студияи Байрам буд, рафтем, ки сурати Далер Назар зада мондагӣ, яъне ки гуфтанд, ки бисёр фаҳмиши баланд дорам. Ман аз ҳамон вақт бисёр хоҳиш доштам, ки шогирди Далер Назар бошам. Масалан, устодам, ман боварӣ надорам, ки масалан консерватории Бакуя ё ки консерватории Тошкента хондагӣ бошад. Шумо дуруст қайд кардед, ки ба ин чиз зарур нест, ки яъне ки мактаби ягон олии мусиқие тамом карда бошад, не ки ба навозанда фикр мекунам, ки зарур аст, ки барое ки бигзор донад нота, тональность, яъне ки лаҳн мегӯяд, лад донад, кадом лад, ба вторая пониженная или чистая вторая, ҳамин чизо зарур аст барои навозанда. Хеле истеъдод дошта, мана Шаҳло, масалан, хоҳари азизи ман, ҳозир бо навбаташ мебиёд, мехонад, хондагӣ нест. Хай, Миҷгона профессионально машқ мекунад, тамбурнавоз, масалан, бале, думрая бисёр хушрӯ менавозад. Сабрина, масалан, ба ман маъқул аст, масалан, чӣ хел ҳис мекунад, ва ин чиз аз ҳис аст. Зарур нест, ки масалан барои думра шуда ё ки барои доира шуда ту рави консерватория хонӣ. Чӣ хеле ки қайд кардед, бисёр аз нафарони дар ҳақиқат ҳам машҳур, ки ҳатто онҳо намедонанд, ки кадом нота чи асту чи, онҳо танҳо ҳис мекунанд ва ҳамин тавр мехонанд. Стиви Вандер, Алексей Чумаков, бисёр чунин нафарҳо ҳастанд, ки онҳо умуман нотаро намедонанд. Стив Вандер яке аз, агар русӣ кара гум, агар мумкин бошад, основоположник эстрады де, Муборизҷон. Ман чанд касое мегӯм, ман эстрада мехонам, мегӯяд, хай, эстрада дар даруни нохунак. Албатта, мегӯм, ки кия гӯш мекунӣ? Ҳозир ӯ шумо гуфтагӣ умуман гӯш намекунад. Масалан, Шарл Азнавуру дигар дигар одамое ҳастанд, ки мисол мегӯм, ки чӣ хел ту гӯш намекунӣ? Охин мана, масалан, костюм пӯшидан қонун дорад, яъне ки этика дорад. Ҳамин эстрадахониам қонун дорад, Муборизҷон. Ин мутаассифона нигоҳ намекунад, яъне ки хондан, агар ту хоҳӣ, ки ту худата муаррифӣ кунӣ ҳамчун сарояндаи эстрадӣ, яъне ки мелизмои эстрада дорад, ки масалан вай мисол хеле мелизмои худиша дорад. Масалан, ман агар ҳо операвӣ хонам, вай, яъне ки музикантҳо навозанд эстрадию, ман гирам опера хонам ё ки халқӣ хонам, ин ягон эстрада намешавад, ин фьюжн. Ин дуруст аст, ин равия бисёр. Ҳозир тараққӣ кардааст, лекин эстрада асбобҳои худиша дорад. Масалан, бе барабан ҳеҷ мумкин нест, Муборизҷон. Бе синтезатор дар тамоми дунё, Амрико, Аврупо мумкин аст эстрада. Яъне ки агар нигоҳ Битлз нигоҳ кунед, фақат гитара. Бе ин чиз мешавад, Муборизҷон, лекин бе бас-гитара, базовые инструменты мегӯям, русикара агар гӯм, агар инструментҳои асосӣ, бас-гитара, барабан, гитара, бе ин чиз намешавад. Ташаккури зиёд мегӯям. Таронаи навбатӣ кадом тарона мешавад? Як бародари бисёр гиромӣ мо, ранги анамун 12 нафар гуфтам, ки яъне ки 13-умаш ҳам ҳаст дар хонаи мо. Бисёр додари азиз дорам, ширин аст барои ман шахсан, Ховарҷон Муродов. Хуш, ман Ховарро мешиносам. Саломат бошед. Бо Ховар чӣ хел мо шиносем? Бо Ховар вақте ки Ховар бояд тамом мекард институти санъата, ба ман муроҷиат карданд, ки як консерти зинда як бачак медиҳаду курси панҷум аст. Ман рости гап негуфтам, ман рад кардам. Пеши ман як раис омаданд, як раис, ман намешиносам, бори аввал дидам, қатъи ҳамроҳи як шиноси ман. Ба раис гуфтам, ки ту чанд пул ба менавозӣ? Гуфтам, ман гуфтам, устод, бахшиши, пул баш муҳим нест. Яъне ки ман агар кор кунам, ҷиддӣ кор мекунам, яъне ки ман бояд тамрин кунам, қатъи вай бача мо бояд машқ кунем. Ҳамин гапҳои ман бисёр он кас ман маъқул шуд. Баъд ман фаҳмидам, ки он кас акаи Аёмиддин, амаки Ховарҷон ҳастанд. Ман ростӣ, ман дар консерти Ховарҷон ман гитара навохтагӣ ҳастам. Барои чӣ? Барое ки синтезаторшик бисёр буд, гитаранавоз кам, Муборизҷон, хусусан бас-гитаранавоз умуман кам, Муборизҷон. Консерта мо муваффақона гузарондем, консерти Ховара. Аз ҳамон ҷо ин солҳои, бовар кунед, як 8-10 сол мумкин бошад, дар он ҷо гуфтагӣ будем, аммо асбобҳои синтезаторнавоз буданд. Аз он сабаб ки гитаранавоз набуд, ман маҷбур шудам, гитара навохтам. Илтимосам накард, ман хостам, ки ин кас бисёр шеъра баланд ҳис мекунад, шеърҳои фақат баланд. Ман гуфтам, ки хай, Ховарҷон, як шеър биёр, оҳанг кунем барои шаби. Майлаша кофтам, ҳами аз телефоншон гирифтан, як шеъри устод Озарахша доданд, ки дард дорам, ниҳонам дард дорад гуфта, як шеъри нағз буд. Ҳамунҷо гирифтам, дар худи ҳамун ҷои утоқи кории мо фортепиано истода буд, гирифтам, хеле навохтам. Ховарам тез аз худ кард. Бовар кунед, мо 2 рӯз мондагӣ буд шаби эҷодӣ, 2 рӯз ба аллакай тайёр кардем, буромад, хонд. Барои ҳамин дуюм бора мана пеши шумо Муборизҷон садо метиҳад. Саломат бошед. Марҳамат, Ховар Муродов дар шаби эҷодӣ, Убайдулло Иброҳимзода, муҳити зинда гӯш мекунем. Саломат нест пиндорам, равонам дард дорад, дарун андар даруни синам ногуфтаҳо гирён, ба дидан шод метобам, ниҳонам дард дорад, дард ба дидан шод метобам, ниҳонам дард дорад, дард. Замин аз Замин сӯзон ба танг омад, зи бераҳмии инсонҳо ҷаҳонам дард дорад. Намеёбам чу дармоне зи дорухонаи айём, табиберо чисон гӯям ки ҷонам дард дорад. Табиберо чисон гӯям ки ҷонам дард дорад. Яке гуфто ба лаҳнат достони ошиқӣ зебост, чисон зебо сароям достонам дард дорад. Чӣ ҳоҷат олами номеҳрубонро меҳрубон хондам, аз ин номеҳрубонӣ меҳрубонам дард дорад. Аз ин номеҳрубонӣ меҳрубонам дард дорад. Гумон ман мо ки бедардам, гумонам дард дорад. Саломат нест пиндорам, равонам дард дорад. Дарунан дар даруни синам ногуфтаҳо гирён, ба дидан шод метобам, ниҳонам дард дорад. Ба дидан шод метобам, ниҳонам дард дорад. Ниҳонам дард дорад. Ниҳонам дард дорад. Беҳтарин. Биёед баландтар қарсак занем, ман хоҳиш мекунам. Бисёр таронаи зебо, таронае ки воқеан ба эҳсосҳои мо нохун мезанад, то як андоза ворид мешавӣ ба ҷавони фикрҳои худ. Бисёр таронаи зебо. Ман ташаккур мегӯям барои Ховар Муродов. Бисёр олӣ. Убайдулло Иброҳимзода, кафкӯбиҳои шумо хоҳиш мекунам. Идома дорад шаби эҷодӣ, муҳити зинда, барномаи махсус бо оҳангсози шинохтаи тоҷик Убайдулло Иброҳимзода. Як чизи дигар аст ки бисёр шавқовар аст. Умуман мусиқӣ сохтан ин кори бисёр душвор аст, яъне ки оҳанг эҷод кардан. Шумо одатан вақте ки оҳанг эҷод мекунед, чӣ қадар вақт сарф мекунед барои эҷод кардан? Ман ин суруде ки ҳозир ниҳонам дард дорад дард, вақт умуман нарафт. Ҳамхел шеър аз телефон гирифт. Ман барое ки Ховарҷона медонам, яъне ки чӣ бартарият доранд, ман медонам, овозаш беҳад баланд аст. Равияи устоди азизи ман, устод Афзалшоҳ Шодӣ ба монандтар аст. Бовар кунед, ягон вақт нагирифт ҳамин чиз. Бо чанд суруди дига аст ки масалан шеъра Мижгона дод, ё Шаҳло дод, ё Сабрина дод, ё каси дигар, масалан шеъра метиҳад, ҳамхел мегирам, мехонам. Бовар кунед, умуман душворӣ ман надидам. Баъд гуфти рӯзҳо корректировка сар мешавад, баъд ягон ҷо, ягон ҷоша масалан дигар мекунем. Барои оҳанг кардан канда накардани калимаҳо бисёр нозукӣ дорад. Ҳамина дар ҷо мондан аст. Тамом. Дигар агар ҳамин чизе ки шумо донеду, яъне ки гармония донед, пайваст шавиша, дигар нозукиҳоша донед, умуман ин чиз вай нест. Ин ҳамин хел аз дил мебурад. Ин гуфта намешавад. Не ки шудагӣ ҳаст ки масалан ба ман муроҷиат кардаган. Як рӯз ман ба устод Камол Насрулло гуфтам ки Убайдуллоҷон, бисёр ман мушкил вақти ҳамин хел гуфти рӯзҳо заказной агар вай кунанд, одам ба ман муроҷиат кунад, яъне ки бисёр қин аст. Барои ин масалан Ман ҳам ҳамин хел мешавад, яъне ки ягон шеъра метиҳам, мегӯям ки ҳамин оҳанг кун, мешавад ки мисалан ин аз худи рӯҳияи одам вобаста аст. Шумо дар ҳамон тонус ки нестед, намешавад. Бисёри вақт тез ман хел мегирам, ҳамин духтарон медонанд, шеъра метиҳам, мегирам, мехонам. Бо аҷоибиш дар он ҷо ки масалан шумо бо як кашиши нолаҳои худатонро дар он ҷо дохил мекунед. Ин чиз хел нест ки гуфти русо догма шо ҳамин хел ту бояд хони, хел нест. Устодоям ҳам хел диг, устод Қудратулло Яҳёев масалан ҳамон Тоҷикистон гуфта хондагӣ, устод додагӣ ва ҳунарманд худашон гуфта ки ҳамин ҷо дигар мекунем. Ӯям қабул мекунад. Агар шумо қабул карда тавонед, чизи нағз баромаданаш мумкин. Агар не, ана михел ту бояд хони, ана михел гуфта шинед, ин хел кати нағз намешавад. Барои ҳамин. Бале, шумо бисёр асабӣ мешавед? Асабӣ? Бале. Медонед, як чиз мегӯям, нафароне ки эҷодкор ҳастанд, асон оҳангсозон, як характер ё хислате доранд ки онҳо дуюм рӯи рост ҳарф мезананд. Онҳо наметавонанд ки ҳиссиётҳои худро сахт пинҳон кунанд. Чизе ки писанд нест, мегӯянд писанд нест. Чизе ки писанд аст, мегӯянд писанд ҳаст. Шумо чӣ гуна инсон ҳастед? Ростӣ ҳамин чиз ба ман бисёр халал мерасонад. Бо як калима аст вола, яъне ки на девона аст вай, на одами солим дар мобайн. Гоҳ бо мо хел мешавем, ҳамин чиз бисёр халал мерасонад. Яъне ки дар худи барномаҳои чорабиниҳо, масалан, мо ягон чи гуфтанам мумкин ки дар он ҷо дурусттараш ки хаб шинӣ ту, масалан. Ман метавонам ки ягон чиз гӯям ки не, анамин масалан ин хел буд. Ин чиз ҳаст дар ман, мутаассифона ҳаст, лекин бо гузашти солҳо ҳамин чиз паст мешудааст. Ман дар хотир дорам вақте ки ман 20 сола будам, масалан тӯй ба ягон кас меомад, агар ман дар қафо навохтасам, агар бародарам дар пеш хонса, ягон чи гапи мабодо ноҷо гуфта монад, ман 8 сол волди барба машқ карда ҳастам. Ман дарам мемондам, мерехестам, ҷанг мекардам. Ҳамин хел як чи доштам ки дараб ҳамин тайёр будам ки дараб ҷанг кунам. Ман аз хурдӣ бисёр мехостам ки варзишкар шавам. Устоди азизи гиромӣ, умракашона Худованд дароз кунад, устод Ҷурабек Муродов, як рӯз дар сабти корӣ ман кор кароса будем. Баъд пурсидам ки бачаем, ман хай ман рости гап мисли фарзанд ҳастам, кас ба Парвизбеку, акай Хусравбеку, Фирдавсбеку, Ҷонибек мо бисёр наздик ҳастем. Компютерам хеле кор каростем, шумо аз куҷо қаёд гирифтед? Гуфтам, ман гуфтам, ба нақл кардам, гуфтам амакҷон, ҳамин шогирдатон ҳунарпеша шоиста Бахтиёр Иброҳимов, ман нагуфтам ҳамин зада зада хӯрди ман. Ман хулиган будам бисёр, бовар кунед. Гуфтам ҳамон кас мана ёд додагӣ Бахтиёр Иброҳимов. Гуфтан ха аз байн як 10-15 минут гузашт, ман аллакай фикрам дига шуд, бо чӣ коре доштем ки гуфтам ки як занг занед Бахтиёрҷон ба бачаам, гуфтам. Худ ман аз хотирам аллакай буромадагӣ аст. Баъд занг задам ки гӯшаи телефона устоди азизам акай Бахтиёр бардоштам, баъд гуфтам ки ассалому алайкум ако, ҳамин устод мехоҳам қаттон як гап занам. Гуфтам ки устод Муродов, ӯ касам ба фикрам айҷошон дараб аю тараф хестану дастам лабай устод, гуфтам ки бачам шумо нағз, падар нағз, хай баъд як гап гуфтам, гуфтам ки бачаем ҳамин ман тарафдори зӯроварӣ нею, не ки ҳамин бобоҷона задагитон ба раҳмат бачаем, гуфтам. Барои ҳамин Муборизҷон ҳамин хел шидагӣ аст, ин чиз ҳамин хел аст. Яъне ки шумо мехостед ки варзишгар шавед, вале билохир Бахтиёр Иброҳимов падаратон кӯшиш карданд ки шумо бо санъат пайвастагӣ дошта бошед. Бисёр кори хуб кардам, манам суханои устод Ҷурабек Муродовро тасдиқ мекунам ва савол медиҳам ки таронаи навбатӣ кадом тарона мешавад? Як хоҳари азизи ман дар ҳамун консерти ман, яъне ки шаби эҷодиям, бовар кунед, дар мо як чиз бисёр кам дида мешавад, Муборизҷон. Вақте ки ҳунарманд чӣ қадр меҳнат мекунад пешаи консерт, барои ҳамин як декоратсияш, барои ҳамин тайёр кардан қати навозанда, қати раққосҳо, қати дигар, дар ҳамин ҳолат дар мо як чиз дида намешавад: дастгирӣ аз тарафи дигар ҳунармандон, Муборизҷон. Яъне дастгирии ҳамкасбон. Ҳа, яъне ки дар дигар давлатҳо одатан вақте ки масалан шумо консерт метиҳед, ҳатман қатори аввал ба ҳунармандон, ман ҳамин нигоҳ кунед, агар ҳатто ҳамин Россияям вақте ки Басков кати Филипп Киркоров фақат гап мезананд ки ин хел вая, вақте ки инаш консерт мекунад, инаш омада гули калон гирифта дар ҳамон поён мешинад, тамоми ҳунармандои шинохташон мебиёянд, яъне ки дастгирӣ мекунанд. Дар мо ҳамин чиз кам дида мешавад. Қариб ки ҳамаи консертҳое ки устодон мегузоранд, ҳамаш медаром, ҷои корам ки дар ҳамун толор наздик аст, яъне ки ба филармония наздик аст, ман дар омада хабар мегирам. Бисёр ин чиз кам аст. Барои ҳамин ман вақти шаби эҷодӣ кардам, бисёр мехостам ки аз устодо дуо гирам. Баъд дар ҳамун шаби эҷодӣ ман, бовар кунед, ҳунарманди Иттиҳоди Шӯравӣ, яъне ки устод Ҷурабек Муродов, ҳунарманди Иттиҳоди Шӯравӣ, яъне ки муаллимаи азиз Зебо Аминзода, Устоди бузургвори мо, устоди ки ман бисёр мухлисшон ҳастам, устод Убайдулло Раҷабов, ӯ касам бисёр ба ман саҳмашон расидагӣ. Як вақт ман қариб ки партофта будам оҳангсозия, менавохтаму, яъне ки оҳанг дига намесохтам. Баъд ҳамин устод Убайдулло Раҷабам сабаб шудагӣ аст, ки ман, яъне ки, боз аз нав дубора оҳанг эҷод кардан гирифтам, яъне ки як такон додагӣ ҳамон кас манам, ки мана нағз бачаам, як суруд гуфта будам барои варзиш тайёр кун, ман тайёр кардам, бурдам, нағз бачам, нағз хел кун гуфтам, дига ҳам хел ало баланд шуд. Ку ман чӣ хел гуфтам, устод Ҷурабек Муродов, муаллимаи азиз Зебо Омидзода, устоди азизи ман Убайдулло Раҷабов, устод Саидқул Билолов, устод Ҷамшед Исмоилов, устод Афзалшоҳ Шодӣ, устод Зокир Нишонов, устод Умар Зиёев даъватнома равон кардам. Инҳо ҳурмат карда хестон буданд. Ҳар яктаам инҳо устод Ҷурабек Муродов буромадан, гуфтанд, ки ин кас Гагарин, Хуршед Низом буданд. Кас гуфтанд, ки чӣ ба шумо хел гуфтед, ки гуфтанд, ки ягона композиторе, ки рӯ ба рӯ ба халқ, яъне ки ҷо халқ шида буд, тамошобин, шаби эҷодӣ мегузаронад. Пеш ҳамин хел бисёр будаги. Ҳозир мутаассифона мо дорем композиторо беҳтарин дорем, ман бисёршонро ҳурмат мекунам, ҳамашонро нағз. Киро метавонед номбар кунед ҳамчун оҳангсозои хуб? Масалан, Зикриёлло Ҳакимов бисёр хизматҳо шоён аст, ман медонам, чӣ хел вай хизмат кардаги. Масалан, бисёр Даврон, бисёр бисёр оҳангсозои, ман фақат сурудие дар назар дорам, бо ҳастанд оҳангсозои касбие, ки масалан опера менависанд, акай Амирбек, ҳозира раиси иттифоқи композиторон, ки бевосита раиси мо ҳисоб мешавад, барое ки ман узви иттифоқи композиторон ҳастам. Устодо беҳад бисёранд, Муборизҷон, ки ҳамаи анамоҳо мисол хизматшон расидаги, ҳамаҳо, ҳамаи аваҳо омада дар консерти ман, яъне ки шита буромада сухан карданд. Устод Саидқул Билол кам ҷо меравам, масалан, он кас ман надида будам, масалан, ё ки Ҷамшед Исмоил. Анамин соате, ки шумо мебинед, Муборизҷон, хуш хуш ҳамин соат як таърих дорад, ине ки дар ҳамон рӯзи консерти ман ҳамин устод Ҷамшед Исмоил, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, гуфтанд, ки бачам, кай ба сар мекунам, соат чанд шуд? Ки ман телефонам буд дар дастам, телефонро нигоҳ кардам, 20 минут пас сар мекунем, устод, гуфтам. Ки рафтам, ки дар саҳна яке даъват кардам, гуфтам, ҳозир сухан устоди азизи ман, ки мо чанд соло ҳамкорӣ кардагием, устод Ҷамшед Исмоилов буромадану баъд мана табрик карда, як китоб ба наздикӣ буроварда буданд, сурудошон, тамоми китобашонро додану баъд соатшон ҳамихе айдастшон кашидан, ҳанами соат рафтанд, ки ҳамин туба тӯҳфа. Бовар кунед, бо тамоми ҳамин устодо ман ҳамин бо ҳамин ҷавоним нигоҳ накарда ҳамкорӣ кардагӣ ҳастам. Яъне ки устод Афзалшо, устод Ҷамшед Исмоил, дига, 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 устод Саидқул Билол, дига, дига. Рӯи саҳна ҳозир хоҳари азизи ман, ки аз худи ғарм, Шаҳло Ҳафизова, бовар кунед, бениҳоят истеъдоди баланд дорад. Манам касам донишгоҳи тиббӣ мехонад. Хуш. Марҳамат, ҳозир гӯш мекунед овоза. Қарсакҳояшо барои Шаҳло Ҳафизова. Номи суруд «Ханда». «Ханда», бисёр хуб. Марҳамат, муҳити зинда, Радиои Нав, Шаҳло Ҳафизова, Убайдулло Иброҳимзода, рафтем. Лаб кушоӣ ба ханда, дил мебарӣ ба яғмо, мо бар ту гашта банда, шарме накун ту аз мо, мо бар ту гашта банда, шарме накун ту аз мо. Ҳар лаҳҷа дилангез, ҳар ишва дилороз, ҳар лаҳҷа дилангез, ҳар ишва дилороз, ҳар ноз дилбарона, гирям зи ғам ба сармо, ҳар ноз дилбарона, гирям зи ғам ба сармо. Бо лутфу меҳру эҳсон бо ту шудем якҷо, ман аз ту дил наканда, ҳарчи бигӯ, бифармо. Аҳсан, браво! Кафкӯбиҳои шумо, Муҳити зинда, Шаҳло Ҳафизова. Бори дигар биёд, як бори дигар ҳама якҷоя қарсак мезанем. Сипоси бепоён барои чунин таронаи зебо. Ин аз шаби эҷодии оҳангсози шинохтаи тоҷик Убайдулло Иброҳимзода дар Радиои Нав дар доираи барномаи Муҳити зинда. Қайд кардам ба маврид аст, ки ҳамкори доимӣ, ҳамкори кулли барномаи Муҳити зинда ин аз ширкати мобилии Тисел. Ҳаст замимаи махсус, ки пайвастагӣ дорад бо мусиқӣ. Нафароне, ки мусиқиро дӯст медоранд, ҳам мусиқии тоҷикӣ ва ҳам мусиқӣ бо забонҳои хориҷӣ, дар замимаи Тисел Music, ки онро метавонед аз Play Market ва App Store боркашӣ кунед. Зиёда аз 15 миллион мусиқӣ махсусан дар як замима. Акнун тавозуни Тиселро аз ҳудуди Русия пурра кардан мумкин аст. Барои анҷом додани пардохт зарур аст, ки замимаи Сбербанк Онлайнро насб намоед. Таи чанд сония пардохт интиқол дода мешавад. Тисел ва Сбербанк ин хидматрасониро бидуни ҳеҷ гуна комиссия пешниҳод месозанд. 0%. Ғамхорӣ дар ҳаққи наздикон ва пайвандон, сарфи назар аз масофа. Мо давом медиҳем ва ман мехоҳам, ки худатон барои мо як тарона иҷро кунед. Як қарсак ман хоҳиш мекунам. Саломат бошед. Ҳадди ақал як дақиқа ман хоҳиш мекунам, дилхоҳ таронае, ки барои шумо писанд аст, зеро ки ман боварӣ дорам, ки оммавӣ ягон нафар то ҳол суруд хондани шуморо гӯшам накарданд ва надидаанд ҳам, ба ғайр аз ки мусиқачиёне, ки шумо кор мекунед, дигару дигар. Ман мехоҳам, ки як дақиқа ҳадди ақал. Муборизҷон, ман ростӣ метавонам ҳамовоз шавам, лекин истеъдоди овозхонӣ ман надорам. Ман шумо сабаб пурсидед, ки яъне ки чӣ ба, яъне ки падаратон овозхон, бародар бузургатон овозхон, шумо овозхон нашудед. Вақте ки мо ҷавонтар будем, нигоҳ кардем, ки ҳамин мусиқӣ ба бештар, яъне ки бештар ки аҳамият буд, уклон ҳамин ба буд, аҳамият ба мусиқӣ буд. Ростӣ ман гоҳ гоҳ замзама мекунам, барои худам як шеър мехонам. Хуш, марамат. Шеър бо забони русӣ мехонам. Марамат. Шеъри философӣ аст. Ман оҳиста мехонам. Ҳар чизе, ки ман мегӯям, шумо тасаввур кунед. Ин шеъри Александр Блок аст, бисёр шеъри Бисёр хуб. баланд аст, философияш баланд аст. Ин бисёр шеъри маъмул аст. Ночь, улица, фонарь, аптека. Шумо тасаввур кунед, Муборизҷон. Ман тасаввур. Ночь, улица, фонарь, аптека. Бессмысленный и тусклый свет. Живи еще хоть четверть века, все будет так, исхода нет. Умрешь, начнешь опять сначала, и повторится все, как встарь. Ночь, ледяная рябь канала, аптека, улица, фонарь. Яъне ки ҳамин шеър мегӯяд, ки ҳамин чиз буд, агар ту насибат карда бошад, 25 сол дигар, живи ещё хоть четверть века, все будет так, исхода нет. Умрешь, начнешь опять сначала, и повторится все, как встарь. Ночь, ледяная рябь канала, аптека, улица, фонарь. Яъне ки ҳамон чизҳо бо такрор, такрор, такрор рафтан мегирад. Ҳамин зиндагиам ҳамин аст. Яъне ки философияш ҳамин аст, ки чӣ хеле аст, нағзаш мемонад. Мана шумо барномаи беҳтарина кардед, Живая среда. Ҳамин чиз мемонад. Он барномаҳое, ки фонограмма ҳаст, ман боварӣ дорам, 5 сол пас ҳичка гӯш намекунад. Борисҷон, ин барномаи шумо мемонад. Ҳамин чизҳо дар кору, дар кору боз ҳам дар кор аст. Аз ин зиёд ман гуфта наметавонам. Бале, ташаккур. Вақте ки як нафаре, ки соҳиб касб аст, як нафаре, ки воқеан ҳам мусиқачии ҳақиқӣ аст, санъаткори асил аст, ин суханҳоро мегӯяд, ин дар ҳақиқат ҳам писанд аст, зеро ки шумо ин чизро амиқ дарк мекунед, медонед, ҳам аз дохил ва ҳам аз берун. Ду чиз миллата муаррифӣ карда метавонад: варзиш, фарҳанг, ё фарҳанг, варзиш, яку ду намедонам кадом боша. Ана мехоҳад барномаҳо шавад, моям мисли устодо, устод Одина Ҳошим, Зафар Нозим, устоди азизам Ҷурабек Мурод, устод Афзалшою, Файзали Ҳасану, дигару, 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 Давлатманд Холду, иҳо боин, моям давомдиҳанда ҳамун кор шавем. Ман сипос мегӯям, ки имрӯз ман омадед. Бисёр як барнома мегӯям, чун барномаи мо бори аввал аст. Чунин мусиқачиёни зиёд, чунин нафарони соҳибкасб, чунине ки масалан ҳар як нотае ки шумо гуфтед, ҳар як асбоб кори худро медонад. Ташаккур барои нафароне ки имрӯз омаданд, барои шогирдони шумо, барои Ховар Муродов, Шаҳло Ҳафизова, Шоҳсанам, Миҷгона Иброҳим ва Сабринаи Мирзо. Сипос бепоён мегӯям барои мусиқачиён. Биёед як қарсак барои мусиқачиён, як қарсаки баланд. Ташаккур. Рости гап, шаби эҷодии оҳангсозам бори аввал шуда истодааст дар барномаи мо ва ба пуррагӣ ба таври зинда. Ман ташаккур мегӯям барои Убайдулло Иброҳимзода. Биёед як қарсаки баланд. Раҳмат Муборизҷон, раҳмат, раҳмат Муборизҷон. Дар анҷом ман мехостам ки ҳамин барномая бо шеъри боз ҳам устод Ниҳонӣ, ватан, хоҳари азизи ман ки Миҷгона Иброҳимова. Хештаборӣ доред ё не? Ин кас фарзанди акои ман, як ако дорам, акохонди азизи ман, акои Фурқат дар шаҳри Конибодом, падарашонам ҳунарманд ин каса. Хуш, ин таронаи охирон аст дар имрӯза барномаи мо. Кадом тарона аст? Камтар нақл мекардед дар бораи тарона. Ватанро дӯст дорам ҳамчу ҷонам. Беҳтарин сухан. Ватанро дӯст дорам ҳамчу ҷонам. Ин таронаям ростӣ умуман мо тамрин накардем, қати Миҷгона равон кард, гуфт ки ҳамин шеъра як бор бинед устод, ки чӣ хел шуданаш мумкин. Боз ҳам ҳамон гуфтам ку агар ҳадаф шумо донед, ман медонам ки ин масалан дар кадом жанр мехонад. Барои ҳамин ин ҳозир ҳайрон мешавад. Инҷа полкаи Хуҷандӣ гуфта ки як зарб ҳаст, полка мерад, ҳамон полкаи Хуҷандӣ ба масалан Миҷгона ки дастпарвардаи, яъне ки зодаи ноҳияи Конибодом аст, ман хусусан ба ин масалан ҳамин зарба аниқ кардам ки бояд ҳамин хел бошад. Ватанро дӯст дорам ҳамчу ҷонам гуфта, шеър аз устод Ниҳонӣ, оҳанги банда Иброҳимзода месарояд хоҳари азизи ман Миҷгона Иброҳимова. Таронаи охирон дар имрӯза барнома мувофиқ аст, зеро ки чӣ хеле ки гуфтед, ҳар як коре ки мо намекунем бевосита мо дар ватани азизамон Тоҷикистон амалӣ карда истодем ва ин корро имрӯз масалан мо ҳам ин барномаро ташкил кардем, шумо шогирдонро тарбия кардед, оҳангсозӣ карда истодед. Ин ҳама бори дигар аз чӣ шаҳодат медиҳад? Аз он шаҳодат медиҳад ки ҳама имкониятҳо барои пешрафтан ҳаст ва инсон танҳо худаш метавонад ояндаи худро чӣ гуна бинад, ҳамон тавр кӯшиш кунад, кор кунад. Барои ҳамин ватандӯстона барномаи имрӯзаро бо номи муҳити зинда ба итмом мерасонем. Таронаи охирон мешавад дар иҷрои Миҷгона Иброҳим. Ин буд шаби эҷодии оҳангсози шинохта, нафаре ки барои мусиқӣ дилаш дар ҳақиқат ҳам месӯзад ва кӯшиш мекунад ки як зарраям бошад мусиқӣ дар ватани азизи мо пеш равад ва пеш аз ҳама чӣ хеле гуфтанд, мусиқӣ зинда бошад ва ҳамагон зинда сароидан, зинда навохтанро дӯст доранд. Ин буд барномаи муҳити зинда. Номи насаб ман Борис Усмонов. Во мехӯрем ҳафтаи оянда. Таронаи охирон дар васфи ватани азизу зебои мо Тоҷикистон дар иҷрои Миҷгона Иброҳим, шеъри устод Ниҳонӣ, оҳанги Убайдулло Иброҳимзода. Ватанро дӯст дорам ҳамчу ҷонам, ватан ҷонам таманноям ҷаҳонам. Ватанро дӯст дорам ҳамчу ҷонам, ватан ҷонам таманноям ҷаҳонам. Нишону номи таърих аз ниёгон, нишону номи таърих аз ниёгон. Ватан мулки ҳаёти ҷовидона. Рушди давлат ба садҳо созмон нутқи равона. Ватан дорам бувад боли дар рӯҳам, аз ин роҳат кунад ҷони ҷавонам. Ватанро дӯст дорам ҳамчу ҷонам, ватан ҷонам таманноям. Шеру.